Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз ҳам қадар дувойкои фасон омадаги нишонтон метиҳам. Туркӣ марҳамат каседа дар кора якта ба якта то охири навора тамошо кунед. Ҳамаша нархоша гуфтагиам. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза, 3 қатор. Инчунин рақамои савдогарам мемонам. Каседа доставка дар корай марҳамат метавонед нависен, шуна расмошуна мепартоянд бо нарха аз хучон хушрӯтар мефаҳмен. Хулас духтаракоира бинен чихе хушрӯва даласкои киртаги дарозу фасон. Ё двойка бо двойка будай бинен. Тамошобино вақтҳои охир ҳами занҳои мо бисёр вақт менависанд ки ягон ҷо кор тавсияти ягон коре боша ки мо дар хона нишаста кор кунем. Мисол шароити берун баромадан, шароити ягон корхона рафтан надорем. Коре боша ки дар назди фарзандомон бошем гуфта менависанд, мепурсанд дар WhatsApp. Хулас духтарако, ман як ширката шумода тавсия метиҳам. Ширкати Atomic Корейский косметика дора. беҳтарин корай барои занҳое ки мехоҳанд дар хона нишаста кор кунанд. ба шумо як телефон дар кор ҳаст тамом духтарако ва интернет. Метавонед дар назди фарзандонтон нишаста кор кунеду дигарорам ба кор даъват кунед. иҷа хариди зиёд надорад. Дар 6 моҳ як маротиба мехаред тамом ягон маҳсулоти заруритона. баъдан духтарако хубиш дар чия ки балои шумо намесӯза, аз ваня намеафтӣ, дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирӣ. хулас духтарако беҳтарин корай. анами хоҳара ки ма аллакай муваффақ шидагиай дар анамин ширкат нависен бо кора мефаҳмона. маҳсулотҳои ширкат да боша тамоман гап нест духтаро. аз косметика сар карда бо тамоми маҳлулу витаминҳое ки барои саломатии мо дар корай ҳамаи чӣ дора. ҳамаш бори оригинал. духтаро касе кор кардан мехоҳанд 450 сомон турецки бори турки духтаро. брюкушкатя бо арзон мешава. бинен чандта ранг дора. мана анаи моделиш дига хеле диде высокий ваяй ба даласкаш. анаи намудаш бо дигар хеле. иноям двойка. нархи ишам 450 бо арзон мешада. на духтаро моделои нав 450 сомони бо арзон мешава. баъд ана ин модел ҳаст. ишам хушрӯ. мана 300 сомон бинен чихе ишам хушрӯ моделаш аҷоибот. мана сафед ҳаст бе ҳичи бе гулбенигина. нархаш 300 сомон. мана касе ки сафед мегира. мана ангоркаги двойкаи дарози хушрӯ 300 сомон тамошобино. мана бо ҳаст 350 сомонаш. ин моделиш размериш калонай ангорка. бинен чандта ранг дорада. рангои фасон дорад духтаро. 350 сомон. ин моделшам хушрӯ. мана бинен чӣ хушрӯ ишам 300 сомон. мана иҷада бонигинича дора. не модело ба хушрӯ. пешашон утюг. мана ям 350 сомона. ина бинен чӣ расветкои хушрӯ дора и двойко. 350 сомон. мана дарозан аҳамиятен духтарако чихе хушрӯванд. гребон дорада. мана инам 350 сомон двойкаи дарози хушрӯ. бинен чихе фасон. туркӣ ёдовар мешавем. ҳамаш турецки новинка. сифати нағзаш. ана ин моделора бинен. тройкая духтаро иш тройка. тройкаш чандай? 300 сомон тройка духтарако. аз ин бинен коричневи дора, сери дора. бо дигар рангоша шумо нависен шуна суратора мепартоям тона. ана баъд двойка ҳаста. юбкаш катя? и брюк катя? брюк.
Mana az in rangam ҳаст 280 сомон мана брюкаю ҳамхел кардиган мана духтарако двойка кати брукаш 250 сомон аз унам бине чӣ хел ранг дора бо духтарако нависен шумо ҳамаша расветкоша суратоша мепартояндтона бо айхчон мебинен маълумоти бештара бо мефаҳмен ана бологиёша бинен духтаро новинка марҳамат иноям двойка мана двойкои кӯтоҳтар мана духтарако хушрӯ 380 мана бинен чӣ хел хушрӯ аз ино биненда духтарако чандта рангай рангои фасон бо дигар рангоша шумода суратошонам мепартоянд ана ин ангуркоям новинкаян марҳамат ҳозир нишон метем аз наздик мана украшениёша бинен не духтаро жемчуг беҳад хушрӯ дигар рангоша духтаро нависеншона бо дигар сурат мепартояна дигар рангам доранд бо аз ино дам зиёд ино анаи туничко духтаро марҳамат туничкои тоқа турецки бинен 200 сомон аҷоиб пасон размерои нағзай духтаро аҳамияте мана 200 сомони турецки туника ина инош хушрӯ духтаро 250 сомон остинашон кожаный ана фасонша бинен худаш аз зону поёнтар меистада мана бинен аҷоиб хушрӯ аз зону поён меистад иам чандта расветка дора шумо нависе бо дигар расветкаоша сурат мепартояндтона духтаро ана баъдан бо ҳастана ин намуда новинкаҳо и кардигано ҳозир нав бромадагай духтаро ҳозир ай пеш нишон метавонам қа хушрӯ ҳам рангошон ҳам намудшон фасони бад марҳамат духтарако мана бинен чӣ хел вязаный хушрӯ баъд размераш большмеркая турецки духтаро и сорти нағзаш бофташ беҳад нағзай 350 сомон мана бо биёен як маротиба худтон аз наздик бинен касе имконияти омадан дора муқоиса кунен мисол гарден нарха сифата бад метавонен харидорӣ кунен ин навор аз бозори корбонай духтаро тарафи тилобозор 7-ум дарвоза 3-ум қатор мана ангуркои туркӣ иноам ғавсан духтаро ранги палтояя ваяш материалаш духтаро ранги палто нархаш чанд 450 сомон мана аз инам расветка аст тамошобино ана ин моделиш остинош ҷудо мешава безрукавка мешава 400 сомон инош 450 сомон мана беҳад хушрӯ безразмерния на ино мана ана ба духтаро кардигана бинен чӣ хел кардиганои фасон аз ино тамом шуда буд бо овардан барое ки дархост бисёр шид аз ҷониби тамошобинои мо ана минамуд кардигано ҳозир ма шумода рангоша нишон метим духтарако бинен чандта ранги хушрӯ омадай чандай нархошон 300 сомон турция оригиналай турецки оригиналаш духтаро 300 сомон мана бегл бечам ҳастай метавонед нависен бо расмои нахстарша мепартоянд ҳам аламерка ҳам большмерка размер ҳастай баъд бо духтаро ихе пальто доранд палтои хушрӯ мана бинен нархошон чанданд бологиёд 750 сомониан ҳамашон турецки палто 750 сомон инами ряди боло ана қисми поён ино 400 сомон духтаро кожакати аст ку а ин модель чи бирюзовый ана ин моделиш 450 сомон бирюзовую сиёҳ ай меқдор чи меқдор 600 сомон ана ин намуд меқдори 600 сомона доранд ира бинен чӣ хел фасонакаш хушрӯ мехиш ҷудо мешава ана ино бад новинка аз палто туркӣ мана иша бинен и чандай
این 350 сомон. اینا 350 сомона. پالتوی خوش رو دخترو ببینین چند تا رنگ داره و درباره رزمیروش درباره دیگر رنگاش میتوانید واتساپ دا نویسین رسمشون شما دا پرتوین دستافکا هم دورن دخترکو مرحمت نویسین با دستافکا را پره میفهمونن انا این مدلم که خوش روی دخترو باور کنیدم که کچست باش نغزای منه به حد فسونن مرحمت خوشمندو بود اومده از پیش بینید نغز می شود نرخ اینو چند؟ این نمودش 500 сомона و ایش 450 400 متر میشه 450 میشه من دخترو 450 сомон بیننده چه خوش روی انا این مدلش در روزای من فاسونی با دخترو انا نه کریستیان دیور به ها заказов بسیار شده بود نه این وایش зимний вариант شه درونش начос قطعی من ایره بینین دیور این نرخش چنده؟ نرخ اینش باشه 350 сомона 350 сомон духтаро кожаи начос дорад гарма какай мана метавонед нависен шона доставка дорад и куртка будая ина новинка аҷоб куртка кардиган 450 сомон мана духтаро 450 сомон размерои калон то 6 размер ҳастай ба ҳазур метавонен омада аз пеш бинен бозори корвонаиҷа тарафи тило бозор ҳафтум дарвоза духтаро сеюм қатор доставкаам доранд боз тамошобинони азиз распродажа як гала распродажа омадагиай ҳозир то қадри имкон ма шумода нишон метам бо нархи хеле хуб пешниҳод шудагиай марҳамат инаи спортстилора бинен чихе хушрӯ кирта дарозай дарунуш начос дора ба қад дарозай духтаро марҳамат нархаш 150 сомон капюшон дорай мана ана двойкашам ҳастай духтаро двойкаш чандай 150 сомон бай тозонуай двойкаш бад инаи модел ҳастай ишам двойкая 150 сомон ана инам двойкая 150 сомон бинен чихе бисёрай спортсило ина инора бинен духтаро двойкая вилвет 100 сомон марҳамат хоҳишмандо ай пеш хушрӯвай бо касе имконияти омадан дора биёен бомбер зимни бомбер духтаро чанд сум стили оверсайсай духтаро размериш калонай нархиш 120 сомон инаи кардигано турецки кардиган аз инам рангои бисёр доранд рангои хушрӯ доранд духтаро ба ҳазур ина тамошо кунед интихоб кунед марҳамат инаи намудоша бинен и двойка ино ҳамаш двойкаан ҳамроҳи брижоошон 150 сомонӣ материалошонам хушрӯчай ана турецки жимпир куртка гӯем мешавад духтарако мана аз инам кам монда 150 сомон ино қимат буданд арзон шудагианд ина духтаро метавонед ки ай пеш омада бинен маъқултон мешавад сифаташ нағзай мана 150 сомонӣ ана баъдан бодоран кожния ана ино распродажа шидан тамошобино ира бинен чихе хушрӯва 120 сомон хеле нарх набуд то ҳозира ино 250 300 будан ҳозир шумода 120 сомон мана стилошонам хушрӯ мана духтаро свитро 50 сомонӣ беҳад свитрои хушрӯ мана вариантои зимни анаи кожинка аллакай охирониш мондагиай кардиган 180 сомон баъд диден курто 100 сомонӣ бруко ҳастай духтаро 80 сомонӣ зимни бруко большмеркаам дорам большмеркаш 100 сомон а маламеркаш 80 сомон ира бинен безрукавка кардигани беостини дарози зимистона 130 сомон инаи хушрӯвои қиматӣ ичанда як дона мондай 200 сомон духтаро размер доранд хулоса
ба духтарои киртора бинен чихе киртои хушрӯ 100 сомон шудагия кирто да гап нестай фасонашон аҷоибот нигоҳ кунем да чанд тарангай баъд инаи хушрӯи чиай кардиган балшимерка кардигани беостин духтаро и рангем туркиёи воюма аст ку чизои қиматӣ кардиганои қиматӣ ҳам хали метова 130 сомон ира бинен чихе хушрӯи ранги шӯбаяй хулас анаи жемпир и чанд сумай манаи жемпира бинен 150 сомон 250 сомона 150 сомон шуд костюмчара бин чихе хушрӯ 60 сомон и хеле нарх ягон ҷода нест духтаро анаи кардиганам фасонай диден безрукавка дароз 130 сомон ана баъд ини духтаро киртора бинен чихе хушрӯ ё чанди 120 сомона куртабрукои фасон духтаро бамбук мана метавонен ки омада аз пеш бинед инаиҷа спартивка ҳастай дубойка 60 сомон и хеле нарх ягон ҷода нест духтаро қабоиш хушрӯвай курткачара бинен 60 сомон иша бинен бо иш чанда бинен 60 сомон ҳамроҳи сумочкаш метавонед анам хел плашовка харен духтаро на двойка платья 80 сомон духтаро бовар кунед распродажаи зури зурай марҳамат биёен бо айпеш худтон бибинен боварӣ дору маъқултон мешава баъд иҷа ҳози мо имконият надоштем ки ҳамаша якта ба якта бурорем нишон тием барое ки беғарз аз ино бисёри бад доранд шумо нависеншона шумо да сурат бо мепартоянд инчунин тамошобино анамин намуд шӯбачаҳо ҳастай 750 сомон нархаш марҳамат бинен ино се намуд трансформатсия мешава гӯем мешава хулоса духтарако ино инаи намудо ҳам безрукавка беостин мешаванд ҳам 3/4 мешава ва ҳам кӯтоҳтар карда мешаваша хулоса се намуд мекунен мепӯшен айнаи моделша боша фақат намин остинша мегирен 3/4 мешава нархшон ҳами ҳар чоршаям 750 сомон марҳамат беҳад хушрӯ мехшонда гап нест аҷоиботай мехушбоай пеш биненда духтаро мана биёенай пеш як маротиба ҳатман маъқултон мешава барои хушрӯи бадан шабинен 750 сомон бо арзон мешава аи модело чандан ё 950 ана баъд куртко духтаро мана курткои балшимеркаи фасон 950 сомон инаи моделам ҳастай ишам хушрӯ моделаш ана занҳои мо пурсида буданд ки камакак бо дигар намудора нишон тиен ина дигар хел стил барои шумо духтаро 950 сомон мана и ҳастай баъд ана ино ҳастанд